мушкилии имрӯза барои ҳар як муҳоҷир ки ба шаҳри Москва ё ки ба Россия сафар мекунад, як тараф шаҳр кардагӣ аз Гослуга, дигар тарафш Аямина, Патент ва ғайраҳо. Мо худо хоҳад ҳамин мушкилиро дар инҷа каме ҳам боша барои ҳал кардан ҳаракат кардастем. Дӯстони азиз, чӣ қадр ки медонед, дар адресои мо, яъне ки дар наздикии магазини Реалфон як точкаи дига кушодем. Чӣ қадр мебинед, Реалфон дар уҷа ҳастад. Як точкаи дига кушодем, дар ин точка боша шумо метавонед ки биёед бемалол Гослугаятонро подтвердид кунед, Гослугаятонро мисол кушонед, даже биометрия карда ҳамаша туғрӣ кардан метавонед. Агар ки шумо якум бор кушодаиста бошед барои восстановление ҳозираш ин мушкилиша ҳозир надидем. Агар ки шумо Гослуга якум бор кушодан хоҳед, метавонед ки биёед бемалол дар ҳамҷа мушкилитонро ҳал кунед. Ва инҷа шумо чӣ талаб карда мешавад? Агар ки нав омада бошед Россия, миграсиони картон ҳоли действующий бошад, яъне ки чӣ қадр действующий? Наволи 3 моҳ нашида бошад, граница дуромадагитон. Масалан, шумо имрӯз омаден, имрӯз бошад сана 13 моҳи октябри соли 2025 ва то 13 моҳи январ миграсиони карта шумо действующий, бемалол метавонед ки то ҳамин сана миграсиони карта, регистратсияи хитон ва албатта паспорти хитони гирифтан омадантон мумкин. Барои паспорт, агар ки паспорт гражданин Тоҷикистон ёки Ӯзбекистон ё Қирғизистон бошед, барои шумо ҳатман дар кор мешавад перевод паспорт. Барои чӣ? Дар ҳама сохторҳои государства, яъне ки дар ҳама сохторҳои давлатии ҳамин давлати Россия аз шумо талаб карда мешавад перевод паспорт. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки перевод паспорт дар уҷа баъзе ҳарфҳо, мисол уҷада дар паспортон ШКВД нависондаги, мисол шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ, иҷада боша вай ОМВД нависта мешавад. Ба ин хотир барои ягон хатогии навишидан аз шумо талаб кардан перевод паспорт, ҳатман перевод паспорт барои худтон карда гиред. Ва дӯстони азиз, нигоҳ кунед, иҷада ози омадагиан чанд нафар уже аллакай ози Гослуга гардистан, 3 нафар 4 нафар аз ҷо кардагем. Метавонед ки бемалол биёед Гослугаҳои худтонро дар ҳамҷа кушоед, ҳамаша тайёр кунед ва албатта баъде ки Гослугаро карден ҳамаш сад фурӯши, албатта баъд ин метавонед ки бемалол рафта патентонро супоред. Ва агар ки шумо уже аллакай патент супоридагин ва Гослуга надоред, ин ҳолатам шумо метавонед ки биёед ҳаминҷа. Шумо чӣ талаб карда мешавад? Паспорт, миграсиони карта, регистратсия, патент ва последний чек. Яъне ки охирин моҳе ки шумо оплата кардагин барои патентон, ҳамура чекш хатми меёред, нишон метиҳед, всё, ҳамаша туғрӣ карда худо хоҳад метиҳад. Дар инҷа шумо ҳамаш бесплатно, чизе ки шумо мебинед, иҷада мешавад Гослуга, подтверждение Гослуга, биометрия. Агар ИНН синилисан дошта бошед, ягон бор кор накарда, истифода набурдагин ҳамин ИНН синилиса, шумо да ИНН синилиса айна кушода доданаш бесплатно, яъне ки бе пул. ҳамаша кардан метиҳанд дар ана ҳамиҷа. Шумо фақат омадан кортон дар инҷа кардан, доставка надорем, коргарро доставка кардан метавонед, худтон омадатон дар кор. Одамое ки мегӯянд документон проблема, акаҷон ма ваёда хизмат кардан наметавонем, барои оне ки ин ҳамаш қонунӣ мешавад, хеле одамода ҳеҷ кор кардан наметавонем. Хубтараш тавсия метавонем документотон соз карда гиред. Ва албатта дар бари акаҳо омадаган иҷада симкартҳоро мондаган, ки симкартҳо ба нархҳои дастрас, ба нархҳои арзон ва баъзе интернетҳои безлимит ҳам ҳаст, ки дар Россия ози интернетҳои безлимит вуҷуд надорад қариб ки, лекин якаҳода масалан дар пешино ба ҷо кардаги будааст барои бародарора. Бемалол мебинед интернетҳои безлимит ҳам айно харидорӣ мекунед, тарифҳои нағз доранд. Ва берун аз ин дӯстони азиз, дар иҷа ба хотири оне ки ин сӯсу даводаун накунед, масалан ҳамаи кортон омада дар як ҷо ҳал кардаатон қати, мо иҷа беру перевод нотариальне заверение. Мисол, мо иҷада барои шумора перевод паспорт, перевод диплом, аттестат, права, водительские права, дигар намуд документҳоро мо дар ҷа барои шуморо тайёр карда метиҳем, нотариальни, яъне ки оригинал, ранги дигарро просто так печату рақами серияи дига одама гирифта так типа фаршивӣ кардан наметиҳем, конкретно оригиналаш қати ва сроки подготовкаш, яъне ки тайёр шуданаш бошад, дар байни як рӯз максимум тайёр мешавад. Чӣ намуд документе ки шумо мебиёед дар ҳамҷа месупоред, хоҳ перевод паспорт бошад, хоҳ права, хоҳ аттестат ёки диплом, ҳама чиз бошад. ҳамин бачаҳои дар инҷа иштаган бачаҳои химонанд, мисол ягон бегона нестанд, чиста ба забони тоҷикии хитон, масалан ягон бе ягон мушкили комфорт меоед кортонро ҳал кардан меред. Албатта и перевод паспорт изо платни мешаванд, ба хотири оне ки инҳоро мисол нотариальни мекунанд, ҳамаи документош мисол расход паспорт дихиша дорад, инош платни. А так истиш бошад, ҳамаша метавонед ки бемалол бесплатно ҳал кунед. Ва дидем ки дар инҷа мисол бо иҷода ҳаст барои бардорое ки мисол нав омадаган, ҳоли имконият надоранд барои телефон гирифтан ёки ягон масъалаҳои дига қати, метавонанд ки бемалол омада телефонҳоро ба насия харидорӣ кунанд. Яъне ки насия по нормаи ислама, да? Метавонед ки бемалол омада харидорӣ кунед бе ягон пения, бе ягон чизи дига. Шумо талаб карда мешавад иҷа албатта паспорт, миграсиони карта, регистратсия, патент, последний чек. Агар ки уже аллакай патентон гирифтагӣ бошед, шумо талаб карда мешавад трудовой договор. ҳамин документҳое ки ҳар як мигрант уже аллакай дорад, шумо метавонед ки ҳамин документон қати омада ҳамин коротонро ҳал кунед. Хуб дӯстони азиз, ин буд як видеои информатсионӣ барои шумора. Шумо метавонед ки бемалол биёед. Агар ки мушкилитон дар синилис ё ки ягон чиз дига бошад, албатта ин масъаларо омода ҳамҷа президентон мумкин аст. Чизе ки аз даст мо биёд барои шумо хизмат кардан тавре магазини Реалфон, командаи Реалфон барои шумо дар хизмат аст. Ҳаракати мо барои беҳбудии шумо.